Наимов $12 миллион аз UFC кор мекунад. мувофиқи шаҳрномаи наваш. Кай ва дар куҷо муҳорибаи навбатии Наимов ва Муин Ғафуровро тамошо кунем? Дар ин бора видеои моро пайгир бошед. Шумо канали Бозӣ ТВ-ро тамошо доред. барои дастгирии мо лайкҳои худро фаромӯш насозед. мо бошем видеоро шурӯъ мекунем. дар ягон ҷой ба ҳузур нишаста видеои моро бо диққат тамошо кунед. мо бошем шурӯъ мекунем. Муҳаммад Наимов, Муин Ғафуров ва Сарвар Ҳамидов баъди 4 рӯз яъне 22 июн сабқат доранд. шоми 22 июн соати 21:00 ба вақти душанбе муҳорибаи онҳо шурӯъ мешавад. муҳорибаи мазкур дар Арабистони Саудӣ доир мегардад. дастгирии асосии Муҳаммад Наимов асосан падари ӯ мебошад. ӯ гуфтааст ки ғалабаи Муҳаммадро интизор мебошад. пурсишномаҳои интернетӣ нишон медиҳанд ки Филипп Лима барои Муҳаммад рақиби сарсахту бохувват мебошад. бародари Муҳаммад Фирдавс гуфт ки баъди оне ки рақиби Муҳаммад аз рақобат даст кашид, барои рақиби навро интихоб кардан Муҳаммад танҳо 5 сония вақт дошт ки фикр кунад ва умед ҳаст ки дар ин мусобиқа ӯ пирӯз мешавад. иншоаллоҳ. агар видео ба шумо писанд омада бошад, барои дастгирии мо ба канал обуна шудану гузоштани лайкро фаромӯш намесозем. мо ба Муҳаммад ва Муин барор мехоҳем. ба тамоми варзишгарони тоҷик дар ин сабқато барор муваффақиятҳои бепоёнро таманнӯ дорем. хайр.